افسانه‌های جالب، قصه‌های رنگین، دلیری و چالاکی قهرمان‌های افسانه‌های خلق تاجیک در برنامه خواب شیرین برای بچه‌های عزیز و شیرین از رادیوی تاجیکستان. буданд набуданд гурба, буз ва гӯсфанд буданд. онҳо дар як ҳавли дӯстона зиндагӣ мекарданд. миёни онҳо гурба ниҳоят макор буд. рӯзе бузу гӯсфанд дароз кашида бо ҳам суҳбат мекарданд ки ногаҳон гурбаи макор бо алам гирьякунон пайдо шуд. онҳо аз гурба пурсиданд: гурбаҷон, ба ту чӣ шуд? чаро гирья мекунӣ? гурба ҷавоб дод: чӣ хел ман гирья накунам? кампир маро зад, гӯшҳоямро кашид, пойҳоямро шикаст. чаро? пурсиданд бӯзу гӯсфанд. барои он ки мав ногаҳон қаймоқро лесидам, гуфт гурбаву боз гирист. вой дастакам, вой думакам. гурбаҷон, боз чаро гирья мекунӣ? оҳ мав, чӣ хел ман гирья накунам? вақте ки маро кампир мезад мегуфт: агар домодам ба хона биёяд, ман аз куҷо барояш қаймоқ меёбам? маҷбурам ки бузу гӯсфандро ҳам лату кӯп кунам. бузу гӯсфанд гириста гуфтанд: оҳ ту гурбаи беақл, чаро чунин кардӣ? чаро моро ҳам зери хатар гузоштӣ? ниҳоят ҳар се дар фикри чӣ кор кардан афтоданд. пас аз андешаҳои зиёд ба хулосае омаданд ки гурезанд. гӯш кун, гӯсфанд, гуфт гурбаи макор. пешонии ту ба қувват аст ё не? бо он дарвозаро зада кушода метавонӣ? гӯсфанд аз ҷой бархосту сӯи дарвоза давида ва онро бо пешонияш зад. дарвоза такон хӯрд. дар ин дам буз ба ёрӣ шитофт. ӯ аз ҷой хеста бо шаст ба сӯи дарвоза давиду онро бо шохҳояш зад. дар кушода шуд. баробари кушода шудани дарвоза бузу гӯсфанду гурба худро ба берун зада гурехтанд. гурба ки як пояш захм дошт, зуд хаста шуда аз бузу гӯсфанд хоҳиш кард: бародари калонӣ ва миёна, бародари хурдии худро дар нима роҳ напартоед? буз гурбаро ба болои худ савор карду боз роҳро давом доданд. онҳо то лаҳзаи дар пой қувват доштан гурехтанд. ниҳоят барои дам гирифтан дар сари замини даравкардашуда қарор гирифтанд ки пур аз ғарами алаф буд. тирамоҳ буд. шабҳо хунук буданд. аз куҷо оташ гирем? фикр мекарданд бузу гӯсфанд. дар ин муддат гурбаи сепоя пӯслохи дарахти тӯсро ёфта ба шохҳои буз печонида фармон дод ки бо гӯсфанд шох ҷанг кунанд. бузу гӯсфанд чунон сахт бархӯрданд ки ҳатто аз чашмонашон низ оташ парид. пӯстлох ҳам даргирифт. ҳанӯз гарм нашуда буданд ки ба назди онҳо меҳмони нохонда хирси качпо омад. бародарҳо, маро ҳам роҳ диҳед
то дар назди оташдон гарм шаваму нафасамро рост кунам. хуш омадӣ, бародар, аз куҷо меоӣ? ба деҳа барои асал рафта будам. онҷо бо мардҳо ҷанг шудам. ҳоло барои табобат ба назди рӯбоҳ меравам. ҳар чор дар якҷоягӣ шабро рӯз карданд, вале хоби гурба набурд. ногаҳ ӯ дид, ки 7 гурги бир ва 8-умаш сафед ҷониби оташи онҳо роҳ пеш гирифтанд. ҳой ҳой ҳой, ба тарафҳои мо меҳмон меояд. биёед, биёед, қувваозмоӣ мекунем. гӯсфанду буз ба маосзанӣ сар карданд. вале гурба ба гурги сафед нигаристу гуфт: эй ту гурги сафед, сардори гургҳо, ту сардори моро ба ғазаб наор. ӯ бе ҳамин ҳам асабонӣ аст. агар аз ҷой хезад, аҳволи ҳама бад мешавад. магар риши ӯро намебинӣ? бо ин ришаш ӯ ҳайвонҳоро мезанад, бо шохҳояш пӯсташонро аз танаш ҷудо мекунад. беҳтараш эҳтиромона ба наздаш рафта хоҳиш кунед. мехоҳем, ки бо бародари хурдии ту, ки дар зери ғарам хобидааст, бозӣ кунем. гургҳо дар назди буз сари тазим фуруд оварда хирсакро гирд карданд. хирс ҳам хуб тоқат кард ва ниҳоят гургеро дошта лату кӯб кард. дигар гургон аз тарс гурехтанд. гурезед, гурезед! бузу гӯсфанд гурбаро ба пушти худ савор карда ба хона баргаштанд. пиру кампир ҳам аз бозгашти бузу гӯсфанд ниҳоят шод шуданд. афсонаҳои ҷолиб, қиссаҳои рангин, далериву чолокии қаҳрамонҳои афсонаҳои халқи тоҷик дар барномаи хоби ширин барои бачаҳои азизу ширин аз радиои Тоҷикистон. شیرین برم